салом дӯстони азиз, ин барномаи навбатӣ дар ватани дӯстон аст ва мо ҳамаи дӯстон дар ин ҷо сарҷам ва ворид мешавем ба Осорхонаи миллии Тоҷикистон ва дар ҳамин лаҳзае ки шумо рӯ ба рӯ бо телевизиони синамо ҳастед ва дар ин лаҳзае ки ҳамаи дӯстони мо дар ин барнома сарҷам омаданд, бори дигар аз таърих, аз фарҳанг, аз тамаддуни бои мардуми тоҷик ошно мешаванд. Бо синамо дар ватани дӯстон бошед. дӯстони азиз, меҳмонони гиромӣ, шуморо ба Осорхонаи миллии Тоҷикистон хайрамақдам мегӯем. Хуш омаданд ба ин даргоҳи ёдгориҳои нодир ва бисёр боиси хурсандист, ки шумо дар талаби омӯзиши забони тоҷикӣ ҳастед ва имрӯз кормандони Осорхонаи миллии Тоҷикистон барои шумо бо забони тоҷикӣ, бо забони давлатӣ оиди таърих, фарҳанг ва санъати мардуми тоҷик ба шумо ҳикоят хоҳанд кард. Дар рафти тамошо агар ягон савол пайдо шавад, марҳамат беибо ба кормандони мо савол диҳед, пурсиш диҳед, посух гиред ва худро дар Осорхонаи миллӣ ҳамчун хонаи худ эҳсос намоед. Бифармояд. канданиҳои фоиданоки ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз рӯи чароғакҳои ранга муайян мекунем, ки дар кадом қисмати Тоҷикистон кадом конҳо ҷойгир шудагӣ аст ва дар ин ҷо бошад гурӯҳбандӣ кардагианд. Масалан, ба ранги зард металлҳои қиматбаҳо ки тилло, нуқра, платина дохил мешавад, инҳо дар қисмати шимол, марказ, дар қисмати шарқ ҷой гирифтагианд. Марҳамат. гӯшаи дигари мо бошад бахша шудагӣ аст ба гуногунии кварцҳо. чӣ гуфтем? Кварц моеъи асосии шиша ба ҳисоб меравад. дар таркиби худи ҳамин шиша 60-80% кварц аст. инро агар инсон карда бошад, ин табиат худаш. марҳамат. ва минерали дигари мо ин маъдани маргансоф мебошад, ки дар соҳаи тиб истифода мешавад. марҳамат. ба гӯшаи навбатии мо бахша шудагӣ аст ба дараи пиёз, ки ин дара дар ноҳияи Рашт ҷойгир шудагӣ аст. аз ин дара олимони тоҷик зиёда аз 25 намуди нави минералро кашф карданд, ки ба феҳриси умумии ҷаҳонӣ ворид гардиданд ва номгузориро бо номи қаторкӯҳҳо, вилоятҳо бо номи олим ном гузоштанд. масалан, ба номи қаторкӯҳи Туркистон Туркистонид, ба номи олим Рауф Баротович, Суғд ба номи вилояти мо Суғдионид ва халқи қадимаи тоҷикон Тоҷикид номгузорӣ карданд. ва ин гӯша бошад ба буруши кундалангии замин бахша шудааст, ки аз давраи архе сар мешавад то чормиро дар бар мегирад, яъне ки 14 давраро. ва давраи чормиро гуфтем то замони мо омада расидааст, замине ки ҳоло мо дар он гашта истодаем ва кӯҳҳое ки моро иҳота кардагианд. гӯшаи охирии мо ин ба мӯъҷизаҳои табиат бахша шудагиаст, ки дар таъсири омилҳои биотиву абиотӣ пайдо шудагиаст. масалан, санге ки ба хорпӯш шабоҳат дорад, намаке ки ба майнаи сари одам ё гули садбар. агар мо худи ҳамин расмро нигоҳ кунем, як кӯҳе намояд, ки ба монанди гули садбарг аст. ин кӯҳ дар ноҳияи Тавилдара ҷойгир шудагӣ аст. дар марказ бошад дарахти сангин. ба маърази тамошо гузошта шудааст, ки ин дарахтро дар ширкати Рухон дар шаҳри Душанбе тайёр кардагианд. баландии дарахт 3.5 метр аст, бараш бошад 1.5 ва шумораи баргояш бошад 19536 адад барг дорад ва вазнаш бошад 600 килограмм аст. бале сангҳои қиматбаҳои дуюмин дараҷа аст. торёли хурди мо бошад бахша шудагӣ аст ба иқлими Тоҷикистон. дар ин ҷо бошад харитаи миқдори солинаи боришот ба намоиш гузошта шудааст, ки аз ҳама нуқтаи сербориштарин ин қисмати ҷануб баъд ки қаторкӯҳи Ҳисор
боришот аз 1200 то 2600 мм дар як сол ба хайр гирифта шудааст ва аз ҳама нуқтаи камбуртани қисмати шарқ аст ки боришот аз 100 то 200 мм дар як сол ба хайр гирифта шудааст, барои ки инҷо хело сард аст. ва хартаи дигари мо бахша шудааст ба ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшавандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба инҳо медоранд мамнунгоҳҳо, парваришгоҳҳо ва боғҳои миллӣ. сабаби ташкил намудани мамнунгоҳ ва парваришгоҳ барои ҳифз ва ҳимояи олами набототу ҳайвоноти нодир ки ба китоби сурх дохил карда шудааст. маҳсулоти умумии мамнунгоҳ ва парваришгоҳ 3,1 миллион гектарро ташкил мекунад ки маҳсулоташ бошад 22,1% маҳсулоти ҷумҳурии Тоҷикистон ишғол кардагиаст. ва харитаи охири мо бахша шудааст ба тақсимоти ҳарорати миёнаи солонаи ҳаво ки дар ин харита аз ҳама нуқтаи гармтарин ва хунуктарини ҷумҳурии Тоҷикистон мо муайян мекунем. аз ҳама нуқтаи гармтарин ин қисмати ҷануб аст, вилояти Хатлон, ноҳияи Шартуз, қишлоқи Айваш ки ҳарорати ҳаво аз 46 то 50 градус дар бар мегирад. ва аз ҳама нуқтаи хунуктарин ин қисмати шарқ аст, як нуқтааш Булункул то 63 градус аст. خب در این دیارما بلندکوهای پامیر به نمایش گذاشته شده است که در قسمت شرق جمهوری تاجیکستان جایگیر شده است. در قسمت شرق چنین نمود گوناگونی حیوانات از قبیل عقاب ریشدار، شاهین، گوسفند کوهی با نام مارکوپولو، بز کوهی سیبری، پلنگ برفی تنها مطابق بلندکوهای پامیر، سغور و گرگ در تمام منطقه تاجیکستان دیدن ممکن است. مرحمت تماشا کنید. مهمانان عزیز، از این قسمت یک قسمت بلندکوه به نمایش گذاشته شده است که از شرشره و باششگاه عبارت است که در چنین باششگاه ها خیز فصل سرما را میگذرانند. مهمانان عزیز، این نیز یک قسمت بلندکوه که گوناگونی حیوانات را در بر میگیرد، شمارهشان کم شده است، رو به نستی آوردند و به کتاب سرخ تاجیکستان داخل شدند. از قبیل پلنگ خالدار، بز کوهی، عقاب ریشدار در تمام منطقه تاجیکستان دیدن ممکن است، در تمام جا رو به نستی آورده است، به کتاب سرخ تاجیکستان داخل شده است. هنگام پرواز بالهاش 3 متر کشاده می شود. مرحمت مهمانان عزیز، تالار دیگر ما شما را با حدودهای طبیعی مخصوص محافظت شونده شناس می نماید که به این ممنونگاه ها، پرورشگاه ها و باغ ها داخل می شوند. سبب اساسی تشکیل اینها این حفظ نمودن عالم نباتات و حیوانات. مرحمت، در اینجا ممنونگاه چل دختران در ناحیه مومن‌آباد جایگیر شده است. در این باره روایتی است که هنگامی که دشمن به سوی کوهستان روانه شدند، از پیش آنها 40 دختر میبرند. آنها از خداوند التجا میکنند که آنها را به سنگ مبدل گرداند تا که به تابعیت دشمن نغلطند و از همان زمان سر کرده همچون آثار تاریخی و گیولوژی باقی مانده است. نمونه گوناگونی حیوانات را در این ممنونگاه دیدن ممکن است، از قبیل قشقلداغ، کلمرغ، خوک یابایی، سگابی. مرحمت، مهمانان عزیز، این دیارما باشد ما را با ممنونگاه دشت جوم شناس می نماید. دشت جوم در ناحیه شوراباد جایگیر شده است. این یگانه ممنونگاه در آسیای میانه که در خود بز شاخپیچ را پرورش میکند. یعنی سبب اساسی تأسیس دادن این برای حفظ و حمایت بز شاخپیچ. کسی مسئولیت داره که اینا را نگهبانی میکنه در اونجا که یعنی کسی نکشدشان یا بله اونها را همه وقت کنترل هستند. بله اونها را همه وقت حفظ و حمایت میکنند. مرحمت، دیارم آخران ما این بیشه پلنگان. این ممنونگاه 52,000 گکتار را تشکیل میکند که 14,000 آن را توغیزارها اشغال کردند. پیش در این ممنونگاه پلنگ بسیار بود. از سبب شکار بیرحمانه و محدود شدن جای زیستشان شمارهشان رو به نستی آورده است. عین زمان به جای پلنگ تورانی گوزن بخارایی پرورش کرده می شود. در این ممنونگاه زیاده از 150 نمود پرنده ها، 33 نمود شیرخورا و 20 نمود ماهی ها زندگی می کنند.
ماهی سفید با نام بلبینی تنها در 3 دریا میسیپی امریکا، ینسیزی خطای و امودریای تاجیکستان زندگی میکنند. سبب اساسی ممنونگاه این حفظ نمودن عالم نباتات و حیوانات میباشد. بگویید که همین بیشه پلنگان در کجا وجود دارد؟ موقعیتش در کجاست؟ بیشه پلنگان در قسم جنوبی در ناحیه جلیکول جایگیر شده است. جلیکول یعنی جلیکول. ولایت ختلان جلیکول. مهمانان عزیز، این بود سیر کوتاه ما در شعبه طبیعت و دقتتان رحمت. از Бела می‌پرسیم در همین شعبه برای شما جایی بود یا نه؟ Да, было очень интересно. چی بیشتر برای شما از همه جایی؟ Животные, которые находятся там, они были очень интересны. И там я увидела несколько новых животных, которые сказали, что они занесены в Красную книгу. дар шӯъбаи таърихи бостон ва асрои миёна қарор доред. Ин шӯъба шуморо бо таърихи халқи тоҷик аз асрои санг то замони муосир шинос менамояд ва сайри шӯъба бошад аз харитаи ёдгории таърихии тоҷикистон оғоз меёбад. Дар ҷумҳурии тоҷикистон 2020 ёдгорӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин миқдор 724 ёдгорӣ ба минтақаи вилояти Суғ рост меояд, ки яке аз ёдгориҳои машҳури Тоҷикистон, ки бо номи деҳшаҳри Саразм аст, соли 2010 ба феҳристи умумиҷоҳонии ЮНЕСКО ворид карда шудааст. 34 ёдгорӣ дар шаҳри Душанбе, 430 ёдгорӣ дар ноҳияи Тобаи Марказ, 581 ёдгорӣ дар вилояти Хатлон ва 251 ёдгорӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба қайд гирифта шудааст. Аз ин шумора 8 ёдгории дигари Тоҷикистон ба мисли Панҷакенти қадим, мадрасаи Хоҷа Маҳшад, шаҳри Бунҷикат, дайраи будои Аҷнатепа, қалъаи Ҳисор, қалъаи Ҳулбук, тахти санги ва қалъаи Ямчун ёдгориҳое мебошанд, ки дар силсила роҳи бузурги Абрешим қарор гирифтанд ва барои номнавис шудан ба феҳристи умумиҷоҳонии ЮНЕСКО пешниҳод карда мешаванд. Ва ин гӯша бошад бахшида шудааст ба асри санг. Қадимтарин божгоҳҳои ин давра Кулдара, Қаратоғ, Лоҳутӣ, Оби Мазор мебошад, ки қадимтарин инҳо Кулдараи Тоҷикистон мебошад, ки таърихи 1 миллион солро дар бар мегирад ва аз ин ҷо бошад олатҳои меҳнатии онҳо низ ёфта шудааст, ки мисли чопири чопингҳо мебошад, ки дар ин ҷо шумо метавонед бинед. Ва ниҳоят шуғли дӯстдоштаи давраи асри санг ин шикори дастаҷамона
шикори дастаҷамона буд, ки дар ин расму дар ин амсила шумо онро метавонед мушоҳида намоед. соли 1938 аз мағораи Тешуктош косахонаи саре аз ҷониби бостоншиноси шӯравӣ Акладников бозёфт мешавад ва баъдтар чеҳрашиноси Рос Герасимов симои ӯро аз рӯи косахонаи сараш барқарор мекунад, ки тақрибан 8-10 сола будааст. олатҳои меҳнатӣ нисбатан рафта хурдтару нафистар мешавад, ки шумо аз ин ҷо аз ёдбошгоҳҳои Харкуш, дараи Шур ва соҳаи Саёд низ мушоҳида карда метавонед. Ва ҳар як олоти сангии давраи асри санг вазифаҳои худро дошт, ки дар ин расмҳо шумо низ метавонед онҳоро мушоҳида намоед. дар ин ҷо бошад шумо харитаи бошгоҳҳои асри санги Осиёи Миёнаро мебинед, ки ҳар як давраи асри санг ранги худ ва бо аломатҳои шартӣ низ инъикос ёфтааст. қадимтарин бошгоҳ дар Осиёи Миёна ин кулдараи Тоҷикистон мебошад, ки таърихи 1 миллион солро доро мебошад, ки ва аз ин ҷо 96 олоти сангӣ низ пайдо карданд. дигари экспозитсияи осорхона, ки дар ин ҷо шумо диорамаи асри сангро мебинед, ки оиди тарзи одамони асри санг низ ба мо нақл менамояд. чихеле ки мо дар боло зикр кардем, шикори дӯстдоштаи одамони асри санг ин шикори дастаҷамона буд, ки дар ин ҷо мо мебинем, ки мардоне ки ба шикор машғул ҳастанд. аввалин ҳайвоне ки дар ром карда шуд аз тарафи инсон, ин саг мебошад, ки ба давраи мезолит дуруст меояд, ё ки истифодаи оташ ба давраи палеолити миёна, ки 200 000 сол муқаддамро низ дар бар мегирад, коркарди пашм аз ҷониби занҳо ба давраи неолит, моҳидорӣ ва ниҳоят мардеро мебинем, ки ду дасташро боло ниҳодааст ба тарафи боло. ин гувоҳи аз он медиҳад, ки аввалин эътиқоди динӣ маҳз дар давраи асри санг низ пайдо шудааст. ва инчунин мо дар ин ҷо мардеро мебинем, ки ба тасвири он ҳайвонҳое ки онҳо шикор мекарданд низ машғул аст. дар ин ҷо шумо бошад фили бозсозшударо мебинед, ки се қисмати устағони фили мазкур аз обанбори Қайроқум бозёфт мешавад ва аз рӯи ин устағонҳо маълум намуданд, ки ин гуна филҳо 2-3 миллион сол пеш дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон умр ба сар мебурданд. яке аз ёдгориҳои давраи энеолит ва аввали асри биринҷ ин деҳшаҳри Сараз мебошад, ки 15 километр ғарбтар аз самти имрӯза Панҷакенти имрӯза низ ҷойгир ҳаст, ки ба ҳазорсолаи 4-3 пеш аз милод рост меояд. ва дар натиҷаи ҳафриётҳои бостоншиносӣ аз ин ҷо зарфҳои сафолии мунаққаш ранги нақши нигордорро пайдо намуданд, ки бо ангобаи сурх, яъне ранг дода мешуд, ё ин ки пораи деворнигорае, ки бо тасвири свастика, ки аз рамзи орёҳо низ гувоҳӣ медиҳад, аз деҳшаҳри Сараз низ ёфта шудааст. яке аз бозёфтҳои ҷолиби деҳшаҳри Сараз ин табари бринҷӣ мебошад, ки соли 1970 аз ҷониби яке аз сокинони маҳаллӣ деҳа низ ёфта шудааст, ки бо номи Ашурали Тайлонов мебошад, ки ба ҳазорсолаи 4-3, яъне 5500 сол таърих дорад, ки боиси кашфи деҳшаҳри Саразм гаштааст. яке аз бозёфтҳои ҷолиби ин давра ин кашфи ашрофзани саразмӣ мебошад, ки дар натиҷаи ҳафриётҳои бостоншиносӣ зери девори як ҳайқашаб қабре пайдо карда мешавад, ки дар ҳолати нимқад буронда шудагӣ буд ва сари либоси ин ашрофзан пур аз ҷаҳовирот буд, ки мо шуморо метавонем дар қисмати минбаъдаи толоро низ шинос намоем. марҳамат. аз қабри маликаи Саразм, яъне он ҷавоҳиротҳое ки бо маликаи Сараз низ буронда шудагӣ буд, ки аз сангҳои қиматбаҳо фирӯзаву яқиқу лоҷварду яшим яъне ташкил медоданд. айнан худи ҳамино ҳастанд, як қисмати онҳо ҳастанд. бале. اینقدر گرانیدن اینا یگان داستان تاریخی داره یا نه؟ бале, байни олимон ақидае ҳаст, ки гӯё ки чӣ тавре ки дар батни модарашон таваллуд мешуданд, яъне пайдо мешуданд, ҳамин тавр бояд гуронда шаванд. ин як суннати гуркунӣ аҳди бринҷ мепӯшад. ва ниҳоят намунаи либоси занони чорводоре, ки ба ҳазорсолаи 2 пеш аз милод рост меояд.
бахшида шудааст ба аввалин империяи ҷаҳонӣ, империяи ҳахоманишиҳо, ки дар асрҳои 6-4 то мелод арзи ҳастӣ намудааст. Дар ин харита ҳудуди ин империя нишон дода шудааст, ки хеле калон масоҳаташ буд, аз юнон то қисмати шимоли ҳиндустонро фаро мегирифт. Пойтахти ин империя бошад шаҳри Персеполис буд, наздикии шаҳри Шерози имрӯзаи Ҷумҳурии Исломии Эрон. дар ин ҷо бошад дерафш ё худ парчами империя ҳахоманишиҳоро мебинед, ки дар маркази ин дерафш тасвири уқуби болкушодааст, ки ин рамзи озодиро ифода менамояд. Дар ин ҷо бошад шумо хондони Сафолпазиро мебинед, ки он аз шаҳри Кӯлоб бозёфт гардидааст, аз ду қисмат иборат аст, қисмати оташдон ва қисмати Сафолпазӣ. Яъне дар қисмати поён оташ меафрӯхтанд ва ба воситаи сурохиҳое, ки дар маркази ин хондон аст, таф ҳамун гармӣ ба боло мебаромад ва ана ҳамин гуна зарфҳоро дар ин ҷо мепухтанд ва ин яке аз ёдгориҳое мебошад, ки дар асоси он 2700-солагии шаҳри бостонии Кӯлоб муайян гардидааст. Дар ин ҷо шумо амсилаи аспи хатлониро мебинед. меҳмонони азиз, зоти аспи хатлонӣ аз қадим хеле машҳур гашта буд. Оиди аспҳои хатлонӣ муаррихон, сайёҳон, таърихчиён, нависандагон, шоирон дар асарҳои худ хеле маълумотҳои гаронбаҳо доданд ва аз зоти аспи хатлонӣ, ки хеле машҳур буд, дар ин ҷо аспҳоро парвариш мекарданд, ба дигар кишварҳо мебурданд ва дар он ҷо бо нархҳои гарон фурӯхта мешаванд. Ва яке аз муаррихони юнонӣ Страбон оиди аспи хатлонӣ чунин менависад, ки дар ҳудуди Бухтар вилояте буд бо номи Аспиён ва маркази он шаҳри Девон Аст ном дошт ва гӯё ки Искандар аз ин ҷо барои худ асп интихоб карда буд. меҳмонони азиз, ин толор бахшида шудааст ба давлати Сосониён, давлати Ҳайтолиён ва инчунин шаҳраки Кофирқалъа. як нафар дӯсти мо аз ҷумҳурии мардумии Чин ба шумо савол дорад. мебахшед, ман забони тоҷикӣ хуб намедонам, агар хато кардам. ин қалада? Қала, бале. Кофирқалъа мансуб ба асрҳои 3 ва 7 милодӣ аст. ин қала пештар дар куҷо ҷойгир? ин дар қисмати ҷанубии Тоҷикистон, дар ноҳияи Ҷалолдин Балхи. меҳмонони гиромӣ, ин толор ба шаҳри Панҷакенти қадим бахшида шудааст ва бояд гуфт, ки шаҳри Панҷакенти қадим дар асрҳои 5-8 милодӣ яке аз зеботарин ва бузургтарин шаҳр дар Осиёи Миёна ба ҳисоб мерафт. дар ин шаҳр ҳама намуди ҳунарҳо рушду нумӯ карда буданд, бахусус ҳунари кандакории рӯи чӯб мавқеи хоса дошт ва дар натиҷаи ҳуҷуми аҷнабиён шаҳри Панҷакен оташ зада мешавад ва дар ин қисмат бошад мо чӯбҳои сӯхташударо мебинем, ки дар натиҷаи ҳафриётҳои бостоншиносӣ ба даст омаданд, ки ҳамун ҳунар ё санъати кандакории онҳо гум нашудааст ва ба ҳамин хотир ҳам имрӯз дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ҳифз ва нигаҳдорӣ мешаванд. дегҳои биринҷӣ ва мисӣ дар асри 5-8 мардуми Панҷакен тавассути чунин дегҳо яъне хӯрок мепухтанд. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки дар ҳамон замон санъати маъдангудозӣ ҳам рушду нумӯ карда буд. ва бояд як нуқтаи муҳимро қайд намоем, ки он чи ки Панҷакенти қадимро дар ҷаҳон муаррифӣ сохт, ин деворнигораҳои он буд ва дар ин қисмат бошад мо деворнигораҳои шаҳри Панҷакенти қадимро мебинем, ки бо тасвири ҳар гуна ҷашну маросимҳои миллӣ инъикос ёфтанд. дар ин деворнигора бошад мо ҷашни байналмилалии Наврӯзро мебинем. дар ин деворнигора бошад тасвири саҳнаи шикор инъикос ёфтааст, ки саг бо ҳамроҳии марди савора, инаш бошад мард дар ҳолати нишаста қарор дорад. як қисми муҳими таърихи халқи тоҷикро ин мероси хаттӣ ташкил медиҳад ва имрӯз осорхонаи миллии Тоҷикистон ҳам дар ҳифз ва нигаҳдошти мероси хаттии халқи тоҷик саҳми назаррас дорад ва дар ин гӯша бошад мо китобҳои дастнавиро мебинем, ки аз асрҳои гузашта то ҳол боқӣ монданд ва муҳимтарин нусхаи дастхат ин Қуръони Карим мебошад, ки мансуб ба асри 15 милодӣ мебошад, бо даст навишта шудааст. инчунин бузургтарин Қуръон дар осорхонаи миллии Тоҷикистон аст, ки бисёр ҳам бо як санъати баланд китобат шудааст. тақрибан таърихи зиёда аз 100 сола дорад ва бисёр хусусиятҳои хос дорад. инчунин гирдогирди китоб бо ҷадвал махсус бо 10 ҷадвалбандӣ шудааст ва қисматҳои охири ояҳои Қуръон бо оби тилло заробӣ шуданд, ки инам аз ҳунари баланди китобсозии он давра гувоҳӣ медиҳад. як дӯсти мо аз Ҳиндустон мепурсад, ки ҳама ин китобҳо аз куҷо дастрас шудан, пайдо шуд? бояд гуфт, ки яке аз ҳадафҳои асосии осорхона худ ҷамъоварии мероси хаттӣ мебошад ва тавассути комиссияи хариди осорхонаи миллии Тоҷикистон аз мардуми китобҳо харидорӣ карда шуданд. яке аз ёдгориҳои дигари халқи тоҷик ин дайри будоии Аҷинатепа мебошад, ки дар ҷануби Тоҷикистон воқеъ аст, мансуб ба асрҳои 7-8 милодӣ мебошад
و باید گفت قبل از ظهور اسلام در اینجا معبد بود، در داخل اون بت پرستی رایج بود و در نتیجه حفریات‌های باستانشناسی از این یادگاری درازترین بودا در آسیای مرکزی بودای 13 متر به دست آمده است که ما در داخل این بودا را میتوانیم ببینیم. کدام سالها و در کجا بودای 13 متر یافت شده است؟ اولین حفریات‌های باستانشناسی در این یادگاری مذکور از سالهای 1959 شروع می شود تا سالهای 1967 دوام یافته است. یعنی 15 سال در این یادگاری حفریات‌ها گذراندند و از سال 57 این بودای 13 متر از اینجا بازیافت شده است. در اینجا باشد ما امثله بودای خفته رو می‌بینیم که در نتیجه کاوش‌های باستانشناسی از دایر بودای اجنتپه بازیافت گردیده است. 13 متر درازی دارد، 5 تن وزن دارد. دستی راستش در زیر سرش است، دستی چپش را به قدش راست کرده است، در حالت نیروانه یعنی حالت آرامش روح قرار دارد. مهمانان گرامی، این بود سیر مختصر عاید تاریخ خلق تاجیک از قدیمترین دوره تاریخ انسانیت از عصر سنگ تا عصرهای 8 میلادی. مهمانان گرامی، در این خریطه حدود دولت سامانیان نشان داده شده است که از دو سرزمین خراسان بزرگ و ماوراءالنهر عبارت است. خراسان بزرگ قسم از شرق ایران تا شمال افغانستان می باشد که پایتختش هرات می باشد. ماوراءالنهر این قسمت رود دریای آمو و خوارزم را در بر میگیرد که پایتختش سمرقند و بخارا است. سامان خدا سلاله دولت سامانیان بوده. از سبب آنه که با اسد ابن عبدالله خلیفه عرب رابطه دوستی داشت، پسرش را اسد نام نهاد و اسد را 4 پسر بود: نوح، احمد، یحیی و الیاس. خلیفه مأمون نوح را در سمرقند، احمد را در فرغانه، یحیی را در چارچ و استراوشن، الیاس را در هرات حاکم تعیین میکند. یکی از مهمترین یادگاری این دوره شهر هولبوک می باشد که در قسمت جنوبی شاهرای بزرگ ابریشم جایگیر بوده. در عصرهای 9 و 10 پایتخت خدام به حساب می رفت. در برابر هنرهای کلاهگری، شیشه‌گدازی و اینچنین کنده‌کاری روی چوبی نیز در عصرهای 9 و 10 خیلی رشد کرده بود. در اینجا محراب اسکادر به نمایش گذاشته شده است که این منصوب عصرهای 9 و 10 بوده. از چوب توس به استفاده میخ و شیرش ساخته شده است و از 3 قسم اساسی: پیشتاق، لوحه مربع و حاشیه منقش عبارت است. در پیشتاق باشد یک رمز با طرز پرده پوشانه تصویر 6 ماهی و گرداب است. این از آن دلالت می‌دهد که ماهی به آب زندگی کردن نمی‌تواند، انسان و مخصوصا انسانی کامل به علم و دانش زندگی کردن نمی‌تواند. در اینجا مهمانان گرامی، شما امثله مقبره سامانیان را می‌بینید که مهمترین یادگاری عصر 9 و 10 به حساب رفته با یک صنعت بلند ساخته شده است. تنها از یک مصالح ساختمانی یعنی خشت پخته ساخته شده است و در داخل آن باشد اساسگذاری دولت سامانیان اسماعیل سامانی دفن گردیده است. مهمانان گرامی، این تالار بخشیده شده است به خوشنویسی که در آن دوره خوشنویسی در بین مردم همچون هنر پدید آمده است. در قسمت پایان باشد لعلی‌های مرمری با خوشنویسی با رنگ‌های سیاه و سفید که در این طبقات چنین نوشته شده است: نه چندان بسیار بخور که از دهانت برآید و نه چندان کم بخور که جانت برآید.